Салом алейкум, бародару дӯсто! 1000 билет, 1000 приз. Бачаюча, ту метавонӣ бо 100 сомон соҳиби най мошинча шай. Тойота Витсай, дута мошинай главный бозида, дута телевизорай, чорта электроскутерай, панҷта телефони мобилиай. Ту метавонӣ бо 100 сомон бурд намоӣ. 20-та дига мошинкаи мӯйсарпаскунияй, 10-та дига айнаи пилтоай, панҷта дига айнаи колонкоай. Бародаро, усилитель дорахчонда, дополнительный. 10-та дига конверти 250 сомонаай. Ногуфта нашав, а ягон кас бебурд нестай. 10-та дига конверти 500 сомона. Номерои Ватсап Душанбести наи поён да меброя, ё ки описанияда, ё ки видео да меброя: 905 51 15 15. Номерои Душанбести Ватсап ай. Бидро, чека равон ки, инами 10 минут баъд билет та бигӣ. Зинда бошен, гап нестай.